вақте ки надути ассортимент чӣ гуфтагам? Ассортименти бисёре ки ҳамаш маржинал несташ ё ки на хуб нест, ҳамаш як 70-80% бисёртараш вай ба табдил меёбад, бисёртар ин астатка ба табдил меёбад. Барои ҳама қадар ҳамон муддат ба ҳам ассортименти калон як вазминӣ мебиёрад барои компания. Анакун панҷум, ин як чизи мушкили дигаре ки ҳаст дар буҳрони иқтисодӣ, ин агар ки шумо надути персонал дошта бошед. Чӣ гуфтагам надути персонал? ё ки командаи бисёре ки на ин қадар эффективно кор кунад. Вроде би одами бисёре, вроде би хуб, не ки мебинед ки ҳамин командаи бисёраша технология, автоматизация як қисмаша заминин мекунад, агар ки шумо технология истифода баред. Не ки вақте ки шумо бисёртар одамо қати кор мекунед, а як ҷаҳат хуб аст ки ҷои кор аст, не ки як ҷаҳат барои бизнес ин мушкилай. Чуба ки ҳама чизи риски баландтарини бизнес ин чи ҳаст? Ин именно одамо қати кор кардан, человеческий фактор. Одам доимо як хел кор намекунад. Як рӯз нағз кор кунад, як рӯз дигар нағз кор намекунад. Як рӯз сари вақт кунад, ду бори дигар сари вақт намекунад. Бачаҳое ки YouTube ба шистагӣ ҳастед, агар ки интернети шумо дуруст набошад, интернет агар ки шумо ба нағз нақапидам, Instagram ба бед. Instagram ба бисёртар хуб аст. Instagram страничкаи само ба дароед. Ман ба ҳузур мана Instagram ба одамо бисёр аст, ба ҳузур гап зада истодам, не ки навай YouTube баъзан часпида истодааст, намедонам чӣ ба, намефаҳмам чӣ ба ин хел шуда истодааст. Instagram нағз рафта истодааст, барои ҳамон Instagram ба гузашта гӯш кардан гиред, гумон мекунам ки бисёртар чизҳои хуб барои худатон мегиред. Анакун имрӯз ки кризис шуд, ин кризис бо забони хитоӣ кризис дута иероглиф қати нависта мешавад. Якум иероглиф мазмуни опасността дорад, то есть як хатарнокия дорад, дуюм мазмуни возможност. Чӣ гуфтага? Барои баъзе одамо ин хатарнок аст, барои баъзе одамои дигар бошад, ин вай ҳаст, возможност ҳаст. Барои ҳамин нигоҳ карда бинед, ага ҳамин вақти кризис бам як қисми бизнесменон бизнесаша бой метиҳад, як қисми дигари одамо бурд карда пеш мебаровад. Чуба ки ҳамин нигоҳ кунед, потребност гум намешавад. Ҳамин чӣ хеле ки мардум ба ҳамин хӯрока дар кор хурду, корхонаи ман камаш ба 30%, баъзе корхона ба 40% ҳамин расходҳои мо кам кардем. Нигоҳ кунед, я вақте ки даромад нағз буд, вақте ки бозор нағз буд, мо ҳамин намедидем. Барои чӣ намедидем? Чуба ки фикр хаёл даромад ба буд, даромад нағз буд, мо ҳамин статья расхода буданаш намедидем. Акун интереснигиш ҳамин ки расхода 30%-40% кам кардем, не ки ҳамон результате ки пеши ба даст меовардем, ҳамон результат шуда истодааст. Ин мазмуни оне дорад ки вақте ки одам нағз пул кор мекунад, даромадаш нағз аст ва ҳама вақт дили пур қати расхода зиёд карда мекунад. Параллелна доходи шумо, параллелна даромади шумо, хароҷотатон зиёд шуда рафтан мегирад, шумо ҳамин чиза ҳис намекунед. Вақте ки бизнес пеш рафтан аст, шумо ин чиза заметкам намекунед, ҳис намекунед. И ҳамин хел аст. Не ки вақте ки мана ин кризису ин чизо ба меафтед, камтар вақт пайдо мешавад барои анализ кардан. И якум коре ки мисол бояд шумо кунед дар ҳамин муддати кризис, дар ҳамин вақти кризис, бояд ки контрол статья расходов. А ҳамин сар кунед, чётки контрола сар кунед, статья расходатона полностью контролаша сар кунед, худо хад мебинед ки коратон дигар хел сурати дигар мегирад. Дуюмин коре ки бояд шумо кунед, дуюмин коре ки шумо бояд кунед, чико карданатон дар кор аст, дуюмин коре ки бояд шумо кунед, ин дуюмин коре ки бояд шумо кунед, ҳозир як минут мебахшетон. Дуюмин коре ки бояд шумо кунед, рӯйхати дебиторской задолженности гирифта полностью бинед. Чӣ гуфтаи гап? Рӯйхати тамоми ҳамин дебиторской задолженности бардореду, ҳамин одамое ки шумо ба қарзаш аст, корхонаҳое ки шумо ба қарзаш аст, полностью бардоред. Бардоред дебиторка албатта бардоред. Ҳамин одамое ки шумо ба қарзаш аст, талаб кардана сар кунед. Беҳад зарур аст. Чиба ки як ҷиҳат, конечно, ва ё шумо ба мегӯед ки дида истоди ки кризис аст, шумо мегӯед ман ба ҳам кризис, ман ба ҳам қин аст, мебахшӣ, ман ба худам ба даркор, ман ба худам ба лозим, ман ба худам ба зарур. Дебиторка талаб кардан гиред.
агар шумо ҳар ҳафта талаб накунед дебиторка ва шумо ба пула наметиҳад, кашола карда мегардад, шумо худатон азоб мекашед. Шумо худатон вақте ки нигоҳ кунед, баъзе бачаҳо мебиёд пеши ман, ман мебинам, нигоҳ кунам, худаш консултатсия метиҳам ку $200,000 бечора худаш қарздор, як қариб $100,000 барем бораш дар дасти одамо гирифтагӣ, дебиторка ва вай поставщики вайҳо бор додагӣ, не ки пули бораша надодиянд, ана ин бача бошад пул кофта гаштааст. $100,000 пулаш дар дасти мардум, баъзеш 3 маҳ, баъзеш 2 маҳ, баъзеш 6 маҳ боз додагиш нест, худаш бошад бечора банкҳо ба гаштааст, дигар ҷо ба гаштааст ки партнёр ёбам, кредит гирам, вай гуфта кофта гашта истодааст. Ин мазмуни гапам чи? Мазмуни гапам ки вақте ки шумо мехоҳед ки кризиса осонтар аз сар гиред, якум дуюм коре ки бояд шумо кунед, ин именно дебиторка кам кардан. Вообще ҳаракат кунед ки ҳама вақт ҳаётатон ба кадом вақте кризис бам пеш, вақте болоравии бизнес бам кризисам набошадам ки ҳаракат кунед ки дебиторка бисёр нашавад. Агар ки дебиторки шумо аз оборотатон аз 5% зоид шуд, рискатон зиёд шуда рафтан мегирад. Представед кунед ки обороти шумо ба $100,000 кор карда истодааст, не ки дебиторки шумо ба гӯем $50,000 дасти мардум ба. Ин 50% оборотатон дар дасти мардум, ин риски калон. Якти ҳаваи банкрот шуда пули шумо гардонда натиядага якташ, ҳамин пули будагитон нест мешавад. Якти ҳавай агар пула гардонда натияд, як сола прибиле ки кор мекардед, ҳавай гум шуда мебаравад, ҳаво ба пар шуда мебаравад. Барои мо ҳаракат кардан дар кор ки дебиторка зиёд нашавад. Ҳама вақт шумо бояд паси коре бошед ки дебиторка зиёд нашавад. Вот. Дальше. Ман вақте ки гуфтам ки якум статья расхода кам кунед, баъзе бачаҳо нависидан ки вай сократит кунем персонала вай. Мазмуни вақте ки ман мегӯям ки надӯти персонал, ин чизҳо ки мегӯям, ин мазмуни оне надора ки ҳамаи уволид кунед он. Не, шумо бояд анализ карда буред. Анализ карда буред ки бинед ки як қисми ҳамон як қисми мумкин ки сотруднотона сократит мекунед. Не ки ҳамон одамоя сократит кардантон дар кор аст ки ҳамон шахсоя бояд шумо сократит кунед ки чӣ гӯям на прибыли не влияет. Ман чӣ хел кор мекунам? Якум ҳар як кадра рӯйхати кадра мегиред, рӯйхати штат расписания хунда мефуред. Манамин Эшматов Тошмат, Арман Арманович, Иван Иванович, Александр Иванович ва ҳамаша хунда мефуред. Мебинед ҳамин одам прибыл ба вилоят карда истодааст ё не? Ҳамин одам прибыл овардан аст ё не? Агар ки ҳамин одам прибыл намебиёрад, агар ҳамин одам прибыл намебиёрад, компания ба сократит кардан гиред. Фақат ҳама одаме монед ки компания ба даромад биёрад. Одаме ки даромад намебиёрад компания ба ва напрямую одаме ки вилоят мекунад прибыл ба. Фақат ҳавоша монед. Дигар одамое ки кор мекарду прибыл намебиёрад, кори ва тақсим кунед дигаро ба. Кам кори ва тақсим кунед, 2 пункт 3 пункт дигаро ба добавка кунед. Баъд кортон пеш меравад. Ана барои ҳамон якум статья расхода бисёр чизҳо медарад. ва акун як гӯшин персонала ва дигар тарафош аст, бо ман гуфта мефуром, диққат карда гӯш кунед, бисёр чизҳои хуби худ кунедон.